бахшида ба ҷашни наврӯзи фархундапай дар шаҳри Гулистон фестивал озмуни шаҳрии як матоъу садранг ва намоиш фурӯши маҳсулоти чакан, нақшдӯзӣ ва зардӯзӣ баргузор шуд. Ин чорабинӣ бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, тарғиби либоси зебои миллӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои миллию мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунарҳои волои халқи тоҷик. ҳамчунин баланд бардоштани мақому манзалати либоси миллӣ, суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни ватанӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, қуроқдӯзӣ, густариш додани фаъолияти корхонаҳои истеҳсоли матоъҳои ватанӣ, тақвияти фаъолияти тарроҳону дизайнерон, ҳунармандону чеварон, ташкили ҷойҳои нави корӣ, арҷ гузоштан ба анъанаҳои либоспӯшии миллӣ, ривоҷу равнақ бахшидани фарҳанги истифода ва ба бар намудани либосҳои миллӣ, ҳамоҳангсозӣ ва муаррифии фаъолияти ҳунармандон, чеварон, тарроҳон, сӯзанидӯзон, чакандӯзон, гулдӯзон, қаламкашу наққошон ва қадрдонӣ намудани меҳнати ҳунармандон ба роҳ монда шуд. Фестивал озмуни шаҳрии як матоъу садранг аз рӯи 8 номинатсия: намоиши либосҳои қадимаи маҳаллӣ, намоиши либосҳои рӯзмарра, намоиши либосҳои маросимӣ ва идона, намоиши либосҳои расмӣ, намоиши беҳтарин либоси миллии атласу адрас, намоиши навъҳои гуногуни сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, қуроқдӯзӣ, порадӯзӣ, читгарӣ шоҳӣ, атласу адрас, гулбасту алоча, гардӣ, тоқию ҷуроб ва ресмонбофӣ, беҳтарин қаламкаш ва беҳтарин навори видеоӣ оид ба фаъолияти тарроҳ ҳунарманд баргузор гардида, дар он духтарону бонувон аз тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳои ҷамоати шаҳракҳо ва маркази шаҳри Гулистон иштирок намуда маҳорати худро нишон доданд. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар ба рушду эҳёи анъанаҳои миллӣ аз ҷумла либосҳои миллӣ таваҷҷӯҳи хеле зиёд дода мешавад. Ин аст ки дар тамоми минтақаҳои кишвар истеҳсоли атласу адрас, чакан ва дигар матоъҳои миллӣ дар сатҳи хеле хуб ба роҳ монда шуда, имрӯз занону бонувони тоҷик либосҳои миллиро ба бар менамоянд, ки ба онҳо хеле зебанда аст. озмуни шаҳрии як матоъу садранг дар шаҳри Гулистон дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, аз тарафи ҳакамон дар ҳамаи номинатсияҳо ғолибону ҷоизадорон муайян карда шуданд. Ба ғолибони ҳамаи даврҳои озмун тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуданд. қайд карда шуд, ки баргузории чунин озмунҳо имконият фароҳам меорад, ки бонуҳо бештар ба либосҳои миллӣ рӯ оранд ва мақому манзалати либоси миллӣ боз ҳам болотар равад.